Ташаккури зиёд мегӯем ба гулдухтаракони зебо. Меҳроҷиддинҷон шоҳдомод. Арӯсиву домодӣ фақат дар умри инсон як бор меояд. Арӯсиву домодӣ фақат дар умри инсон як бор меояд, чунон пурбор меояд, чунон саршор меояд. Шоҳдомод фақат кас мешавад хушбахт, агар бошад ӯ бо як бахт, ӯ бо як хонаву як дар, ӯ бо як болину як сар. Эҳтиёт бош, эҳтиёт бош ту эй домод, ба мисли шонаю шамшод ҳаёти бахти ширинат, нигоҳҳои нахустинат аз ин лаҳзаҳои зебои висоли зиндагӣ оғоз мегардад. Чун мегӯянд, азизон, ақлро вайрон кунад ишқ, бисӯзад синаро бирён кунад ишқ. Азизон, ишқбозӣ кори шир аст, на ҳар як кӯдаки нодон кунад ишқ. Ёру дӯстон, наздикон, пайвандон, ҳамаи мову шумо ба хотири рақсидану бозидан омадем, пас мерақсем, мебозему метозему месозем. Дар зери соту навоҳои дар зери соту навоҳои ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Наҷибуллоҳ Саидов. Азизони дил, марҳамат, устоди азиз арҷуманд Наҷибуллоҳ, биё. Чун мегӯем Наҷибуллоҳ, садоят аҳли дилҳоро хуш ояд, гиреҳи дардмандонро кушояд. Ғазалхон булбули бисёр дидам, ай Наҷибуллоҳ Саидов, надидам булбули Салом. ба мислат сарояд. Марҳамат.